фидокори соҳаи маориф Зеби Мирбобоева яке аз омӯзгорони ташаббускори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 ба шумор рафта, бо ҷаҳди беҳад фаъолияти педагогиашро пеш мебарад. муаллима бо гузарондани дарсҳои сермаҳсул, чорабиниҳои берунасинфӣ хонандагонро дар рӯҳияи дӯст доштани табиат, бедор намудани ҳисси зебоипарастӣ тарбия менамояд. ин аст ки чанде пеш бо ташаббуси ӯ бахшида ба рӯзи умумиҷаҳонии замин ва паррандаҳо ҷиҳати тоза нигоҳ доштани муҳити зист хонандагони муассисаро ҳидоят намуд, то онҳо дар ин макони хирад гулҳои рангоранг, ниҳолу буттаҳо шинонида дар дарахтон барои паррандаҳо лона сохта гузоранд, зеро одамон аз ҳисоби табиат ҳаёт ба сар мебарад. донишҳои зарурии экологӣ мусоидат менамоянд ки инсон бевосита ба муҳити зист таъсир расонад. ҳамзамон муаллима Мирбобоева бо хонандагон як чорабинии берунасинфиро таҳти унвони дӯст доштани ватан аз дӯст доштани табиат оғоз мегардад барпо намуд, ки хеле хотирмон буд. толибилмон гуфторҳо ва шеърҳоро дар бораи замин, паррандаҳо ва муҳофизати табиат қироат намуда, ба хотири сулҳу ваҳдат дар фазои кишвар сурудҳои дилчаспро сароиданд. саҳначаи тарбиявӣ дар рафти чорабинӣ намоиш дода шуд. бояд қайд кард, ки алоқаманд ба иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ, риёзӣ дар соҳаи илму маориф дар муассиса омӯзгорони фанҳои табиӣ нақша чорабиниҳо омода карда, барои баландбардоштани сатҳу сифати дониши хонандагон диққати махсус медиҳанд, кӯшиш менамоянд то онҳо бо донишҳои муосир фаро гирифта шаванд.